Вот и закончилась наша грандиозная акция. ما صاحب شاه جایزه автомашина گردیم. дар поёни аксия аз маҳсулоти шедраэлета бахт ба рӯи сокини шаҳри турсунзода маъруф ҳалимов хандид. маъруф дар охирин лаҳзаҳои ин иқдом ғолиби сеюмин тӯҳфаи асосӣ автомобил эълон шуд. дар қатори дигар сокинони кишвар ӯ низ аз рӯзҳои аввали аксия рамзҳоро ҷамъоварӣ ва тавассути паёмак ба рақами 3142 сабт мекард. маъруф мегӯяд ки боварӣ дошт ки дар ин аксия бенасиб намемонад, вале соҳиби автомобили сабукрав шуданро ҳеҷ тасаввур намекард. ӯ бисёр шод аст ки дар тоҷикистон аз ҷониби шедраэлета чунин иқдоми бурднок ташкил карда шуд. маъруф ҳалимов барои қабули тӯҳфааш бо падару модар ва бародараш ба толори автомобилии равони шаҳри душанбе омад ва дар вазъияти тантанавӣ калиди мошинро ба даст гирифт. миннатдории худро ба компанияи шедраэлета мерасонам ки чунин аксияҳоро ба роҳ мондааст ки намо соҳиби шоҳҷоиза автомашина гардем. боварӣ доштам ки хеле мумкин он чизи вай мебурам, лекин автомашина боварӣ надоштам ки автомашина мебурам. шедраэлета дар оила бисёр истифода мебарад, он ки модарам ки оилаам ҳамин барои пухтупаз барои шедраэлета вай мекунанда истифода мебарам. наздикони маъруф низ аз ин ғолибияташ бисёр хушҳоланд, махсусан модараш Турсуной Ҳалимова. холаи Турсуной мегӯяд ки хурсандиашро ҳадду канор нест. ҳарчанд ӯ аз маҳсулоти шедраэлета зиёд истифода мебарад ва ба таму сифати он эътимод дорад, вале ба ғолиб омадани писараш чандон боварӣ надошт. хеле хурсандам ки мана писари ман соҳиби автомашина шуд. ман ҳеҷ бовариам намеомад ки шоҳҷоиза насибаш гашт. шедраэлета бисёртар истифода мебарем. ба дигарон тавсия медиҳам ки бисёртар мана аз он истифода баранд барои маззаи таъми хушу босифату бомаззааш. хотиррасон мешавем ки аксияи маҳсулоти шедраэлетаи ҷамъияти саҳомии кушодаи жиравои комбинати шаҳри екатеринбурги Россия дар Тоҷикистон аз моҳи октябр то 3 декабри соли 2020 идома дошт. дар ин муддат беш аз ним миллион рамз аз бастаҳои иқдомии маҳсулоти шедраэлета сабт шуданд. ҳамин гуна аз ин шумора танҳо 57 нафар, 17 нафар аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, 12 нафар аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, 14 нафар аз ноҳияҳои тобеи марказ ва 14 нафари дигар аз шаҳри Душанбе соҳиби техникаҳои маишӣ гардида, 3 нафари дигар тӯҳфаҳои асосии иқдом автомобилҳоро бурд намуданд. 2 автомобилро сокинони вилояти Суғд ва инак автомобили сеюмро сокини шаҳри Турсунзода бурд намуд. Вот и закончилась наша грандиозная акция. Подводя итоги нашего мероприятия, хочу выразить огромную благодарность нашим участникам за доверие к продукту. масъулони ширкати Русагро мегӯянд ки ин аксия охирин иқдомашон нест. онҳо нақша доранд ки дар оянда низ чунин аксияҳои бурднокро пешниҳоди сокинони Тоҷикистон кунанд.